ассалому алайкум бародарои азиз, апа хоҳарон, модарои азиз. саломи хидмат ба ҳар яктон мерасонам. Як видео нашути Абдурозик видео кардам. хай бисёр гапҳои хуб беҳтарин ҳаст, бародарои беҳтарин, апа хоҳарои ҳаст, суханои беҳтарин ва ҳаст одамое ки суханои хай бадам навистанд ба ҳамаш ҳар як чатур омадам дилак монам ва ҳазор раҳмат навистамшон. ба гуфтани он ҳастам ки ҳамин сари айхов хестам рай дирахибро омадай видео кардае ки наход шумо бихезен, мақсад гап зен дар ҳамин темара дар публика. ҳарашо бародари азиз, ино кори хато кардан, шахиқати навик допустим кори хато кардан ки ҳамино мақсад ҳамин айби барон ки айби и қадари кӯдаки маъюба сумша хурд и қасол гашт ё ромара ҳақиқата бировардан шумо чикор кард, шумо да сахт расид ки тидам ягон суми мумкин ай барон расидагӣ боша, барои ҳамиқа ти хеси пишти барон нагирифтӣ. Медонӣ чие ки ти дар номуси ӯ мардак расидӣ, хеси хонааш рафтӣ, гуфтӣ на ман занта қабиди мози фалонаш мекунам, ай тема публикатсияда худат бировардиш, итан мақсад беҳтарин кор кардӣ, фикр кардӣ ки ино ҳақиқата гап зестанд ки барон и қасуми гудака хурдӣ, и қадар чӣ кардӣ, имрӯз чӣ қафо мезанӣ, мақсад қафо наза мардаки бибро ҳақиқата гап за висё ҳамин темара биё бикшем дига Абдурозик медонанд ки и қадар суми гудака хурдӣ и қадар кора кардӣ, барои барон қафо зестае ки биё ҳамин темара бикшем биё чӣ дар корай. Не ки гуда гуфт ку одами бада худованд худаш мезана, иншоаллоҳ одами бад агар Абдурозик боша худованд Абдурозиқа нишон метаҳад, не ки барон боша худованд барона нишон метаҳад ки дар ҳаққи ҳамин кӯдак бадӣ кардагия. Райдер ту бля омадӣ ба кадом номусат гап мезанӣ ки хеси проблемаи семьявӣ қарздор, и қарз дар интернет чӣ дар кора дида, хеси рафти зани мара қабидӣ мана занта фалон мекунам, ман гуфта будам ки барои қарз зани тира фалон мекунам, хеси дар интернетон полни криса бировардиша. Айта нормалия то шахе дар бари барон буд, ҳама сири барона медона ки Абдурозиқа барои сум овардан, Абдурозик барои ки гина мара гӯш кунед райдер мақсад райдер ту мара гӯш ки барон ай соли 2010 репа хондак то 2019 просмотрош ай 20,000 боло набуд. Неки ҳамон вақти Абдурозик дар қишлоқ буд, дар инстаграм уже видеош 100,000 просмотр мегирид. ҳамон вақт ки уже дар байни халқ чӣ шида буд, барон да интерес ки диди ки популярни меша, ҳамин одам интерес просмотр мегира, барон рафт хеса овардаш. Агар ҳамин гуда просмотр намегира, ягон вақт барон намерафт намеовард ҳамин гуда кай ҳамуҷа фамили барои бизнес рафта барон намира мақсад гирифт овард. барои ҳамиқа инамада як савол дарем полни хези авод як савол метам ки беғарзаи барон ки пишти Абдурозик аудитория кард, мақсад подписчик ҷамъ кард, кадом райдер батлери ба қувват мегина ти райдер ёки лендмастер ёки дигаву дига Карлиона дигаву дига кадомат ай 50,000 подписчик зиёд дорин, ягонтад дар любой ҷо када ягонтад 100,000 надорин, ралик тонечку 300,000 када ман сесура 100,000 зиёдтай, ина сиван уҷа 100,000 меша ирӯз пага шонемси 300 та 400,000 шидестай, ҳамо тонечнаку ба ягон одамизод хичон тонечна хезондаку навигемси ина навигемси 140,000 50,000 ҳамино хичон фақат тонечна хезондаку ку кадомат барои ки шумо ҳаматон дружба набуден, фақат кунковакӣ мекардин. Идита барои мардак чен номус чен ӯ гудаки бечора бисёри ба лези накунед. Гудак ҳаққай 100% гудак ҳаққай ки сумшан реални хурден. Бача ман як мисолтон меорам ки ковер ина мисол гудак масалан дар любой ҷо масалан ҳама ковер барои просмотр ҷамъ мекунем, барои чӣ як гиви мемонен, ина майдазагон гиви барон тай 2,500 сомона, як гиви одам медора, як спонсораш 150 та спонсор мегира, 150 спонсор ҳисоб ки ай 2,500 сомони ҳисоб ки чанд ҳазор сомон мешава, тай 300-400,000 мешава. як мошини ӯ хуб боша ина груба 100,000 сомон, груба агар ки мошини ӯ 40-50-60-70,000 сомон накунад, бӣ чанқа фоида ҳай. боди падари Абдурозик омад гуфт ки $1 миллион просмотр $100 изона мекаши барон ту ба кадом руд мехезӣ мегӯ $1 миллион просмотр $100 айб ай барон айб. Агар хеле 5-50 бояд намедохтиву
Ты сечем, идёт, ты сидишь гудакам медоди, гудакам имрӯз сои бия чи мешид, ба имрӯз намепартофтакта. Он гудак фаҳмид ки амара ин қадар чӣ кадан. Барои ин гапа зиёд намекунем. Ҳамин шумо да фактора гуфтам ки шумо агар одами хуб мешиден, прав мешиден, имрӯз 100,000 подписчик мекардем, мардум дастгиритон мекард. Неправен ягонта намехезе 17 нафар биден, 17 нафар ягонта то имрӯз 100,000 подписчик надори, 50-60 40 30 дори то имрӯза. То Абдурозик омадана баронам 33,000 подписчик дошт. И факте ва доказата. Барои ҳамиқа ма дар видео гуфтам ки 1 миллион барои бой дода будам, мегӯям не барои бой 1 миллион не, барои бой як бародари тоҷики хидмон номаш мақсад секретай дар канали Мансур Нигоҳ дурен 1 миллион додан ки бой накунем. Абдурозик ҳам видео кард, хасбулло ҳам видео кард ки мо 1 миллион гуфтем бой намекунем, мо бародарем. Ана ич бо 440,000 ҳамаев дод ки мақсад барои пресс-конференсия, всё барои пресс-конференсия ҳамаев 440,000 дода буд. Мақсад шумо ҳам бифаҳмед як бор мо чӣ мегӯям. Ахшру видеоро гӯш кунед, баъд комментарияда фикротам нависед. Барои ҳамқа бародарои азиз гапам сахт нараса бисёриёда. Ина поён дод. Ҳар як фикри ҳақ дорӣ ки бинависанем комментарии ма ва я лайк мо барои дастгирӣ, барои пешравӣ ки мо ҳаракат мекунем. барои ҳамиқа худованд ҳар якта нигаҳбон боша. дар ки ҷои ҳаст наси ҳамон вақт дар ҳақтон дуо мекунем ва дар ҳақмон дуо кунем ки худованд дар ин ғарибӣ нигаҳбонмон боша. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарон, афо хоҳарон азиз.